ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Саудо ТВ. ирӯз 15 майи соли 2024 хушомадед ба канали мо. ирӯза навор мошинҳое қабул кардем аз рӯи дархостҳои шумо. агар дар шумо заминҳо, хонаҳо, мошинҳо, квартираҳо чизе ки барои фурӯши реклама боша, агар суратоша ҳамроҳи маълумотош дар имо ватсап роиш кунед, рекламаи гизалаш мекунед, фурӯшта мегузорем. ирӯза навор дорем Daewoo Nexi, Daewoo Lacetti, Daewoo Matiz, VAZ 2114, VAZ 2106, Toyota Mark D, Toyota Corolla ҳастай, Mercedes-Benz C-Class ва якчанд маркаи мошинои дига, Opel Vectra B, дути Opel Astra дар кузови седан ва Astra-ҷи баҳри шумо. навора бо диққат тамошо кунед, роӣ кунед бачаҳое ки мошинхар ҳастанд. ана агар имкон боша дар ҳамин канали ма подписатсия кунен, лайкора бизанен. навора мо сар мекунем бачаҳои азиз. мошини фурӯшӣ якум дӯстони азиз. Mercedes-Benz C-Class ҳастае ки солиш 1998 солай. Красикаи сия айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. мегӯянд ки савдо мешавад бо нархи 47500 сум, яъне ки бо муомила ҳам мекунанд. маълумоти пирраша занг мезанед, мегирен. то ҷое ки маълумоти кам қабул кардем, худотон пурсон мешен. бензини холӣ, мотор 1.8, коробкаш механика. барои тамос рақамҳои 0090 занг мезанед. ҳуҷҷат надорам, бисёр арзон намешавад. мақсад мошин оқа свежиам нестай, мега дӯстон, каму беш кори малярни дорад. фақат халқи харидор занг занед, мардами маҳаллӣ, яъне ки хариду фурӯшо занг назанед. хоҳишай ҳаматон ҳамон нафарое ки конкретни барои ҳай кардан мехарен занг бизанед, мегӯям. посреднико занг назанед. дуюм мошини фурӯшӣ дӯстони азиз. 2106 ВАЗ ҳастае ки дар ноҳияи шаҳристон ибачак, яъне ки роӣ кардан, хоҳиш кардан ки ҳамин мошина бояд бифурӯшам, камтар мазам нест. 15000 сум мегашт. солиш 1995 сол. газу бензин, коробкаш механика. ҳолати хуби техникида қарор дорад. нахаду дар шаҳристон гаштестай мошинча. барои тамос ватсап имо 988 занг мезанен. аз нами канали мо Саудо ТВ чахчах мекунем бачаҳо. мошинда нав мотор кардан, хадавои 100%, балоношам масъалаш нав. мошини фурӯшӣ сеюм. Opel Astra ҳастае ки дар кузови седан. навори пешина бачаҳко хоҳиш кардан ки седан навор кунем. 96 сол дар ноҳияи Хуросон қарор дорад. акн нархи 40000 сумай бо савдо мешавад. седано назар ба хечбеко камтар қиматам дӯстон. миахки мераванда. газу бензин, мотори 1.6, коробкаш механика. дӯстони азиз, ҳамин наворо маъқул боша, агар ҳатман ва ҳатман ҳамин лайкҳои худтонро бигзорен. агар хоҳем ки канали мо пешрафт кунад ва хонаҳо ва мошинҳои арзон дастрас кунен, ҳаракат кунен, дастгирӣ кунен, мо ҳам ҳавасманд шем, шуморо дастгирӣ мекунем. касе мефаҳма хуш ба ҳолаш. мегӯяд мошини созай, задагӣ, пусидагӣ надорад. ҳуҷҷаташ 2 моҳа кондитсионерам дорад. савдо дар назди мошин дар Хуросон. занг зада чахчах кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Toyota Mark D ҳастае ки беҳад талаботаш бисёрай. солиш 97 сол. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. мега 22500 мегем, бо муомилаш мекунем. бензини холӣ, моториш D автоматай, краскаи сафед, дискачош фасон, без трешин, яъне ки нахаду гаштестай дӯстон мошинча. барои тамос рақамҳои 870 16 16 ахиршай зангавад ка гуфтиям мардах ки чахчах кунен, шербачо чахчах. маслиҳат карда хулас бигирен. акн нагуфтан алиш меша намеша, худотон бо як муомила кунен, худо хоҳад маъқул боша бигирен. 22500 бо савдо дорад. мегаи мурча мадад. як ҳафтае ки каналмон камтарак намедонем чӣ балое зад, жалват задам бачаҳко хушбаҳолшон.
اگر شما دستگیر کنین با دستگیر شما پیش میره میگه ای لایک مدت کنین ممکن یک هفته میشه که کانال بون کم تر بگذاریم با پنجم ماشینی فروشی. دای بالا سیت است که از روی درخواستی بچه کو که با نرخشم کم تر ارزان ای بچه عزیز ارزان 2003 سال در ناحیه 5 قرار دارد. 22,000 سومانی با سودا دارم. بنزین پلوس گاز. ابیا موتور 1.6 коробкаш механика. салона тамошо кунед ва краскаи беруна тамошо кунед. дисковушта гап нестай. салон кожа, краска тоза, газ, бензин, мотор 1.6 механика. документош мега нав бучид. камтар дер кардем ба ҳам хотир душ бучид мега. масъалаи балонош 4ташам 100%. ҳуҷҷат надорад. савдо дар назди мошин дар ноҳияи 5 дӯстон. ласети шевролет касе ки мехара занг бизанед масъякина бигирем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. ваз 2114 ҳастае ки солаш 2004 сол. айни ҳол дар шаҳри душанбе мошин нахаду гаштестай. нархша меган 10500 сомонӣ бо савдо мекунанша. газу бензин, мотор 1.6 механика. барои тамос рақамҳои 914 занг занед. меган мошин хоб буд, нарӯшка камтар кор дорад. ҳуҷҷатҳо буд шидагӣ, хулас ки 2500 муомила дорад. нарӯшка кор, ҳуҷҷат надора, мошин хоб буд. ҳамин қадр маълумот оиди ҳами 2114 хай 2500 ам мегирен камтарак расходаш мекунен касе ки харидорае. ана бигӯен ки лайки чандума заден баъд мошини ҳафтума тамошо кунен. мардуми Corolla хар ҳаминҷа бошен агар тамошош кунен. 2006 сол дар шаҳри душанбе қарор дорад. 62000 сомонӣ нархаш. бензин холӣ, мотор 1.8 механика. мошин як даст гаштагӣ, задни камера дорад. ҳуҷҷат буд шидагӣ, утилизатсия дорад. краскаш сафед. Toyota Corolla 2006. маълумоти пурра оиди мошин. ахираш 5454 рақамошай занг зада маслиҳат кунед. ва касоне ки навбарои моро то охир тамошо мекунанд дар аму комментария нависа ки мо то охир тамошо кардем, шитоби мо фаҳмем ки ҳастанд нафаре ки навбарои мо конкрет маъқул шумодаида. мегзарам ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia ҳастае ки соли 1996 бисёри нафарҳо хоҳиш мекунанд ки Nexia сафед навор кунем. дар шаҳри Душанбе 14600 сомон нарх бо савдо мешавад. газу бензин, мотор 1.6 коробкаш механика. аккумулятораш нав. мотор хадавой ин масъалаша тамоман гап нест мега 100%. масъалаи краскашам 85%, балоношам средни. хулоси гап ки дӯстон муомила мешавад. 14600 ҳозирашда худотон бо зангават ка маслиҳат кунем бигирем маъқул бошад. ва касоне ки аз канали мо хона ё мошин мехара ва мефурӯша ҳадди ақал дар мо комментари як бор раҳмат нависем бачаҳо, монда нагин. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra G ҳастае ки Opel Astra G солаш 1999 сол дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ қарор дорад. ҳамин мошина ростӣ дар аблошка мондем, нависагем 12000 сум боло. аз 12000 боло нагуфтем ки ҳамин мошин 12000 бачаҳо. газу бензин, мотор 1.6 коробкаш механика. иҷа ҳастае мошине ки ай 10000 боло ба ҳам хотир монастем ки 12000 боло. барои тамос рақамои 927 да занг мезанен. ҳамин Astra G маъқул боша мегирен. ин Astra G аку 60000 меган, яъне бо савдо мешавад. хулоси гап 4 балон нав, хадавои тупча, тонировкаш 7 моҳа ҳастай. утилизатсияам дорад дӯстон. ҳамин хел ба ҳамин ҳолат 60 мега бо савдо дорад.
алиши меша намеша худотон бо пешниҳод кинем барои тутуна. мошини фурӯшии даҳумини мо имрӯз Nexi бахшиш Daewoo Matiz аст ки соли 1999 дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. 13000 сомонӣ нарх. Бензин, газ, мотор 08 механика. Мотор, коробка, ходовой, ҳамин чизои главниш мега 100%. ҳамин қа кам буд ки ҳуҷҷат надорад. Краскаш камтар малярни, яъне кор дорад, нарушкаш ҳам кор доштааст. خیلی بانخ 13000 با سودا میشه دوستان. خودتون با زنگوات که مسئله کار بگیرین. مگذاریم با 11 ماشین فروشی. اوپل وکترا ب میگنشان دو تیخه رو همجا باشین اگر تماشا کنید. سالش 1997 سال در شهر وحدت نرخش نرخی کپوست موندیان 19000 سومانی با سودا دارد. مورد را بینین ای چوتا این کارولا گاز بنزین موتور گشتی مکانیکا موتور коробка ходовой аккумулятор 100%. ҳама тарафа қонун қоида балонош 50%. камтар масъалаи краскаш кор дорад дӯстон. ин тараф дига мотор коробка ходовой аккумулятораш 100% без камбудӣ. хулоси гап ки амин рақамҳои 444 22 2244 да занг бизанен. боидами вектори маълумоти пураша бигирен. чахчах кинен. хулоси гап иҷода навори мо тамом мешавад бачако. дар охир видеои хайра мондагем. касоне ки метавонад хайр карда иншаллоҳ хайр беҳтарин корай бикунен. наметавонистагиҳо тамошо. ассалому алайкум бародаро. 1-2 дақиқа нагзаронем бо диққат гӯш кунен. иншааллоҳ ки аҷру савобшон ба шумо мерасад. камит ки кӯмак карда наметавонед видеоро поделитсия бикунен. як апҳаи тоҷикмон муроҷиат карда бо диққат гӯш бикунен. ҳамшера мебошанд. салом бародар, ман маъюби дуюм гурӯҳ истиқоматкунандаи кӯчаи Маяковский 111 квартираи 6 ҳамшераи Шавқат Шиддат дар МСШ рақами 2 кор фаъолият дорам. солҳои зиёд аст ки ба бемории хурдчавии устухон дар почаҳоям дорам. падару модарам ҳаст нафақахӯр мебошанд. дар муҳлати ҳамиқа сор ман доим табобат мегирам. беҳтар мешавам, лекин 3 соли ахир аст ки маро табобат дигар фоида намекунад. духтурон тавсия доданд фақат як роҳ ҷарроҳӣ кардан, протез мондан дар кор. ба маблағи 50000 сомонӣ як почаам аз сабаби саривақт ҷарроҳӣ кардан наметавонам. шиштану хестан роҳ гаштан душвор шудааст. ягон дастгирӣ шавад. апамон ҳамшира мебошад. тӯли 13 сол аст ки дар шаҳри Душанбе почти ними ҳамаи Душанбе мешиносандша. ин апамона бародаро тавбат гуфтесанд. иншааллоҳ ки кӯмак бикунен аҷру савобшон ба шумо мерасад. чӣ қадаре ки метавонен кӯмак бикунен. ин апамо 13 сари солаи ҳамширай ба мардум кӯмак мекунанд. камид метавонед чӣ қадаре ки метавонен иншааллоҳ ки кӯмак кунен. картаҳошонам мемонем. Душанбе сити надорам. бонки алиф астае, амонат бонк астае дар чишон. марҳамат номерошонам дар рӯи экранай. касоне ки бовар надоранд марҳамат қоғази чишонам бинед. маъюбишона ва касоне ки вабше бовар надоранд адрес ҳамаи чишона нависагем. номершам ҳаст, суратшам ҳаст. марҳамат занг бизанен, бирен ай пеш бибинен. касоне ки бовар намекунанд квартира мебошанд апамшон, зиндагишон ҳамо квартирашон хичона пеш бурдан метавонанд тавбатшона проса кардан натонистестанд. чӣ қадаре ки метавонед кӯмак бикунен. иншааллоҳ ки аҷри савобшон ба шумо мерасад. боқӣ зиндаву сарбаланд бошен. иншааллоҳ ки боварӣ дорум апара ёрдам мекунем ҳама каса. поделитсия бикунем. касоне ки наметавонен дуо кунем, поделитсия кунем видеора. иншааллоҳ ки савобшон ба шумо мерасад.